Оё ба ҳамсар, яъне ба зан воҷиб аст, ки шавҳараш ӯро амр намояд, ки намозро тарк кунад? На, тамоман ҷоиз ва раво нест итоати шавҳар дар ин ҳолат. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки ҳангоме ки шавҳар ӯро амр намояд, ки рӯзаи фаризаро бихӯрад? Ҷавоб: на, ҳаргиз ҷоиз нест итоати ӯ. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки шавҳараш ӯро амр намояд, ки рибо бихӯрад, рибохорӣ кунад? Ҷавоб: на, ҳаргиз ҷоиз нест итоат кардан. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки шавҳараш ҳангоме ӯро амр намояд, ки дурӯғ бигӯяд? На, ҷоиз нест. Оё бо ҳамсар воҷиб аст, ки шавҳараш ӯро амр кунад, ки робитаи хештаборро қатъ намояд? На, ҳаргиз ҷоиз нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки ҳангоме ки ӯро амр намояд, ки занони номаҳрамро, мардони номаҳрамро нигоҳ кунад? Ҷавоб: на, қатъан ҷоиз нест. Оё бо ҳамсар воҷиб аст, ки ҳангоми шавҳараш ӯро амр кунад, ки молро ба судхӯрию ба ҳаром ба даст биёварад? На, қатъан ҷоиз нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки ҳангоми шавҳараш ӯро амр намояд, ки закоти молашро, садақаро надиҳад? На, итоат ва фармонбардорӣ ҷоиз нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки шавҳараш ҳангоме ки ӯро амр намояд, ки ҳиҷобатро бикаш? Қатъан ҷоиз раво нест итоат кардани ӯ. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки шавҳараш ҳангоме ки ӯро амр намояд, ки мардони номаҳрамро бингарад ё ки филм, дигар корҳои номашрӯъро тамошо намояд, чӣ танҳо, чӣ бо ҳам бошад? На, қатъан ҷоиз ва раво нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ҳангоми шавҳар ӯро амр намояд, ки намозро дер бихонад ё тарк намояд? На, қатъан ҷоиз нест. Оё бо ҳамсар воҷиб аст, ки ҳангоми шавҳараш ӯро амр намояд, ба сӯи гуноҳе, чизе, коре фармонбардорӣ намояд? На, ҷоиз ва раво нест қатъан. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки шавҳараш ҳангоме ки ӯро амр намояд, ки абрӯҳояшро бичинад, итоат кардан ҷоиз аст? На, ҷоиз ва раво нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки ҳангоме ки шавҳараш ӯро амр намояд, ки дар ақиб ҳамхобагӣ кунанд? Қатъан ҷоиз ва раво нест. На, гӯш намедиҳад. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ки ҳангоми шавҳараш ӯро амр намояд, ки падару модарашро хабаргирӣ наравад, нигоҳубин накунад, бо онҳо суҳбат накунад? На, ҷоиз ва раво нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ҳангоме ки шавҳараш ӯро амр намояд, ки дар роҳ, дар қади кӯча, дар ҷойҳои омма атр бизанад, хушбӯӣ бизанад, худро зебо намояд? На, қатъан ҷоиз ва раво нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ҳангоми шавҳар ӯро амр намояд, ки худатро зебо намо, қади кӯча баро, ҳиҷобатро, либосатро танг намо, зинатро ба мардум нишон бидеҳ? На, ҷоиз ва раво нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст итоати шавҳар, ҳангоме ки ӯро амр намояд, ки бо аҳлу хонаводаи худ қаҳрӣ намояд, бо онҳо дӯстиву оштӣ накунад? На, ҷоиз ва раво нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ҳангоме ки шавҳараш ӯро амр кунад, ки молашро бар ӯ бидиҳад? Дар ин ҳангом итоат нест, валекин ба некӯӣ ҳангоми зарурат ба ӯ даст мегирад, чун асоси муҳаббати зиндагӣ дар дастгирӣ бо ҳам аст. Оё ба ӯ, ба ҳамсар воҷиб аст, ҳангоми шавҳараш ӯро амр намояд, ки тарки ҳиҷоб намояд ё тарки ниқоб намояд ё худро ба дигарон нишон бидиҳад? На, қатъан ҷоиз ва раво нест. Оё ба ҳамсар воҷиб аст, ҳангоме ки шавҳараш ӯро амр намояд, ки бо дӯстони ҳамсараш даст ба даст бидиҳад ё ки бо ҳевараш даст ба даст бидиҳад ё бо наздикони шавҳараш даст ба даст бидиҳад? На, қатъан итоат, фармонбардорӣ ҷоиз нест. Оё бар ҳамсар воҷиб аст, ҳангоме ки касе хонаи шавҳараш биёяд аз хештабори шавҳараш, аз мардон, касоне ки бар ӯ маҳрам нестанд, аз ҷураҳо ва дигар кас, дар пеш ваё дастархон бипартояд, ӯро амр намояд, ки кор анҷом бидеҳ? На, қатъан итоат, фармонбардорӣ шавҳар дар ин ҳолат ҷоиз нест. Оё барои ҳамсар воҷиб аст, ҳангоме ки шавҳаре ки ӯро се талоқ додааст, аз ӯ ҷудо шудааст, бигӯяд: «Бозгард, боз аз сар зиндагиро идома медиҳем, боз никоҳ менамоем, аз сар зиндагӣ менамоем»? На, қатъан ҷоиз ва раво нест. Ҳамаи инҳо амрҳои мухолифи шариат ҳастанд. Занон, ба ҳуш биёед. Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки ла тоата лимахлуқин фи маъсияти холиқ. Итоати махлуқ, итоати бардагон, итоати бандагон қатъан ба ҳеҷ ваҷҳе дар маъсият, дар нофармонии Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ҷоиз нест. Ва Расулуллоҳ дар дигар ҳадис таъкид карданд, ки иннама тоату фил маъруф, ба доза ки тоат, итоат кардани шавҳар дар маъруф аст, дар корҳои нек аст, на дар корҳои бад. Ва тавфиқ аз ҷониби Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст.